салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Аксияи калон танҳо аз 5 то 15 январ. Дӯстон, сехи пойафзолбарори имо барои шумо доставкаи бепулро танҳо даруни Русия эълон мекунад. Беҳтарин пойафзолҳо аз шаҳр мо Замшид Тозаро ба шумо пешниҳод менамоем ки новобаста чанд дона гирифтанатон доставка рой кунед. Пойафзолҳои мо ба сифати стандартҳои замонавӣ ҷавобгӯ буда дар Доғистон истеҳсол мешавад. Ҳама вариантҳоро дар Telegram канал гузоштаем. Даромада тамошо кунед. Силка дар комментария. Инчунин саволҳо бошад, дар WhatsApp рӯи экран будан нависед. Ёдовар мешавем ки аксия танҳо 10 рӯз давом хоҳад кард. Рақиби нави Нурулло Алиев варзишгари амрикои Ҷо Селики шуд. Янал Ашмус бошад бо сабаби ҷароҳат гирифтан аз рақобат монд. Мусобиқаи UFC Vegas 101 ки дар он Алиев баромад мекунад, рӯзи шанбе аниқтараш 11 январ дар шаҳри Лас-Вегас баргузор мегардад ки ба Нурулло Алиев муваффақиятро таманно карда ба ӯ ғолибиятро таманно мекунем. Агар хоҳед ки дар бораи ҳарифи нави Нурулло маълумоти бештар диҳем, ҳатман дар видео лайк гузоред. Рақобати Фаридун Одилов бо Адлан Ибрагимов Апсетисол дар мавсими гузашта шуд. Номинатсияи Апсетисол гирифтани муҳориба дар ҳолатест ки Ибрагимов бар зидди Фаридун ғолиб омад. маънои Апсет дӯстон дар ММА ин аст ки вақте бисёриҳо ба ғолибияти нафаре бовар надоранд ки даст боло мешавад. аз ҳамин лиҳоз размкори вазни нимвазнии СА Адлан Ибрагимов бар намояндаи Тоҷикистон Фаридун Одилов ғолиб омад ва дар номинатсияи Апсетисол аз рӯи версияи Mete MMA Everts 2024 ғолиб дониста шуд. ёдовар мешавем ки 15 декабр дар Москав мусобиқаи SX82 дар Гран-при рақобати Фаридун Одилов ва Атлан муҳорибаи асосии шомро ташкил дод ки рақобат бо пирӯзии Ибрагимов дар даври чорум бо усули буғӣ ба анҷом расид. ҳамин тариқ Атлан ғолиби Гран-при шуд ва камарбанди қаҳрамонии вазни нимвазниро ба даст гирифт. Муҳибшоҳ Гулобов аз Тоҷикистон беҳтарин размкори лигаи Open FC дониста шуд. Размкори тоҷик дар овоздиҳии мухлисон Open FC пирӯз гардид. Промоушен размкори соли 2024-ро аз рӯи натиҷаҳои овоздиҳии мухлисони лигаи Open FC интихоб кард. Муҳибшоҳ дар натиҷа шумораи зиёди холҳоро ба даст овард. чемпиони амалкунандаи лигаи Open FC дар вазни нимсабук Муҳибшоҳ Гулобов дар овоздиҳӣ барои унвони беҳтарин размкори соли 2024 аз рӯи версияи мухлисони мо пирӯз гардид. варзишгари Тоҷикистон дар соли гузашта 2 маротиба муҳорибаи унвонӣ баргузор кард. Муҳибшоҳ Амин Гасимовро шикаст дод ва бо қарори даварон Никита Подкаваленковро мағлуб кард. қайд кардан дар лига. ҳоло рекорди Гулобов ба 8 ғалаба ва 2 мағлубият баробар аст. ӯ ба силсилаи 5 ғалабаи пайдарпай меравад. варзишгари тоҷикро табрик мекунем ва аз ӯ боз ҳам натиҷаҳои хубро интизор хоҳем шуд. ба варзишгари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров рақиби нав пешниҳод карданд. дар доираи мусобиқаи SX84 дар вазни нимсабук байни намояндагони Тоҷикистон Беҳрӯз Зуҳуров 16.7 ва Шергази Кенҷабоев 5.3 муҳориба гузошта шуд. рақобат 22 феврал дар Москва баргузор мешавад. Зуҳуров рақобати охирини худро моҳи августи соли 2024 дар SC178 бар зидди размкори рус Глеб Хабибулин баргузор карда буд. рақобат ки аз 3 раунд иборат буд то ба охир давом кард ки дар натиҷаи он пирӯзиро Хабибулин бо қарори якдунаи доварон ба даст овард. ёдовар мешавем ки Зуҳуров бо SC соли 2020 шартнома баста аст. умедворем ки худро ба монанди муҳорибаҳои гузашта хуб нишон медиҳад ва ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ хайр дӯстон.